ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Наимро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ки дар ин кор чанд сол кору фаъолият дорад. агар шумо дар дигар шаҳрҳо дӯстони азиз бор доштагӣ бошед ва боратон агар аз 1 тонн бисёр бошад, боратонро аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад ва ба тамоми ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон ҳам мекунад. аз ҷумла Душанбе, Кӯллоб, Хуҷанд, Қурғонтепа, ҳамаи ҷои Тоҷикистон равон ҳам мекунад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, муроҷиат кунед. ширкати Акай Наим дар хизмати мо шумост. дӯстони азиз, овозои мо рафтестанд. ҳама каса хуб ҳастен. худованд нигаҳбонтон бошад. пагоҳ идай марҳамат ба хона даъваттон мекунам. хулоса ҳаматон идгарdak бинед шербачаҳо. якто замини фурӯшия бар шумо шербачаҳо пешкаш мекунам. апаҷона, акаҷона, касоне ки мисол замини фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе гуфтагӣ буданд. замини фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз 6 сотиқ замин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Чимтепаи Бустонсорӣ Маҳмудиш мегӯянд. 4 тарафи хона бо символи маҳкам кардагӣ ва документош ҳамаш 100%. нархи замина дӯстони азиз 130 000 сомонӣ мега. боз камтари дигар савдо дорад. хулоса барои 3-4 дар хонара фундаментош рехтагиай. номери ватсапшон, номери дастишон мондагиай. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтаршон аз худисёбашон дастрас намоед. ана ки дӯстони азиз, дуюмин хонаи моро гӯш кунем бо диққат. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Ҳуҷумуш меган. 3 дар хонаҳай ва 6 сотиқ заминай. дӯстони азиз, хай дидесем хона бо кадом шароито ҳастад. кришаи часпондагӣ ва шикатурам кардагӣ ҳастай. фақат дар трезаш мечаспонед, даромада зиндагӣ мекунӣ. нашоди обу светиш ҳамаш 100%, документош ҳамаш 100%. дар наздикии хона мактаб, магазин, балнисам ҳастай. рай калоне ки мисол шаҳри Душанберо мерай, рай калон қарибай ва иваз карда мешавад бо квартира ё ин ки ба ягон мошине ки ба ҳамин нарх арзанда бошад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, хонара бо диққат тамошо кунед. 4 тарафи хона маҳкам ва заминшам калонай 6 сотиқ замин. нархи хонара 280 000 сомон мега. боз касоне ки агар аз номи канал мо яъне ки арзон теҷа гап занад, иншоалло ки арзон мекунад. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ана ки севмин хонаи моро гӯш кунед. севмин эълони моро якто хонаи арзон равон кардагианд бо нархи 135 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. дар хонаи пастак дохтагия 2 сотиқ замин ва кухни бания ҳам дорад. дар наздикии хона дӯстони азиз, ана мактаб, магазин ҳастай. нашоди документош ҳамаш 100% ва оби свети пастаринам ҳастай. нархи хонара 135 000 сомон мега. боз касоне ки агар аз номи канали мо арзон теҷа гап занад, иншоалло ки арзон мешавад. номери ватсапшон мондагиай. дӯстони азиз, марҳамат кунед, хонара бо диққат тамошо кунед. хулоса хона барои зиндагӣ кардан тайёрай. фақат крупаву қолин тамагирӣ меёри, зиндагӣ мекунӣ. нархш 135 бо савдо мешавад. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомеро ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо Акай Далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед, студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳоша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частный кор кардиса бошад,
ҳамира то'г'ри мекунед, дигар патент дар код намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. Дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17 000 рубл яксолааш. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, акаи далерро муроҷиат кунед, дар WhatsApp-шон нависед. ва дӯстони азиз, барои одамое ки мисол хона кофтесан, хона харанд, хонаҳои арзонро имрӯза навор кардагем. дар канали Арзон ТЖ фақат хонаҳои арзонро пешкаштон мегардонем. дӯстони азиз, ҳаракат кунед, дар канали Арзон ТЖ подписия кунед ва дар комментария бинависед ки мисол аз киҷо ба шумо хона дар кор, иншоалло ки пешкаштон мегардонем. хонаи навбатиамон чорумин хонаи фурӯшиамон дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, мисол поёни Корвон, рӯпарӯи Мошинбозорш меган. 3 дар хонаҳай ва 1 сотиқ замин, обу свети пастели ҳастай ва 4 тарафи хона маҳкам кардагӣ, хулоса дарвозаи калони хушрӯан часпондагӣ ҳастай. нархи хонара 220 000 сомон мега, подвали 6 метра ҳам дорад. номеро шумонагаи дӯстони азиз марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, бозори Фаровон ва маҳаллаи Афғонош меган. 4 дар хонаҳай 2 сотиқ замин дар наздикии хона, хулоса дӯстони азиз мактабам ҳастай. роҳи калон барои мошингузар 3 километр дуртар мебошад. марҳамат кунед дӯстони азиз, хонаро бо диққат тамошо кунед. хона себачора, хулоса дидесем, бо диққат тамошо кунед. як хонаш 3 ба 4, баъд дуюм хонаш 5 ба 3, сеюм хонаш хулоса дӯстони азиз 6 ба 3. нархша 295 000 сомон мегӯяд. номеро шумондагиай занг бизанед дӯстони азиз, маълумоти пурра аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи 5, яъне ки аз тарафҳои деҳаи Сомонӣ хонахар бошед, марҳамат кунед, як хона арзона барашон пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи 5, деҳаи Сомонӣ, 2 дар хона ва 8 сотиқ замин. нархи хонара дӯстони азиз 85 000 сомон мега, боз савдо мешавад. дастфарошни фурӯхтан дар корай. нашоди документош ҳамаш 100% ва ремонтҳои хуб кардагиай. фақат медрои дӯстони азиз зиндагӣ мекунед. дидесен хай нашоди обу светиш ҳамаш мушкилӣ надорад, ҳолатиш хубай, фақат медрои зиндагӣ мекунед. номери WhatsApp хонагай занг бизанед дӯстони азиз. аз номи канали мо Арзон ТЖ ҳатман салом расонед. дар паноҳи Аллоҳ бошед. иди Саиди Қурбон ба ҳаматон муборак бошад. худованд меҳрубон, нигаҳбонтон бошад.